Ассалому алайкум бародарои тоҷик, подписчикои канали Таҷиксрой. Бо шумо ҳастам усто Имом Муҳаммад. Навори навбатӣ хонаи аз 4 квадратаи дар ҳолати мо сехонагашта ки бародаро сабр кунед то охири навора тамошо кунед. Навор дои после ремонти хонара мебинед. Фикротона дар комментариё бинависед бародаро. Агар қин набоша лайка бижиқе падилитса кунед. Дастгирии шумо пешраи моҳе бародаро. Воқеъ дар амони Аллоҳ, Аллоҳи меҳрубон нигаҳбонтон боша. Тамошои хуб бародаро. Навори баъди ремонт бародаро тамошо кунед. Бо саброна фикротона дар комментария бинависен. Агар ки қин набоша лайка бижиқе падилитса кунед. Мо аз шумо розӣ мешавем, иншааллоҳ дар ҳақтон давом мекунем. Баъд бародаро бисёрш дар комментария навистанд ки мақсад ака дар ҳамин заказ чанд сом расход шид. Мақсад бародаро расход зависит аз шумо мекунад ки чӣ хали ремонт карден, чӣ хали ремонт мекунен. Ин ҳамин ремонти средни да я сехонага расход ҳамин ками кам 100,000 бигирен. Средни ремонта бародаро. Мақсад 100 дасти дошта боши ремонта сар ка. Хай ҷабу мардуме ҳаста ки ина е одам хардага умуман ка 2700 сом. Одаме ҳаста ки мехара 500 сом. Ина унитазаш 1400 сом, ина ки унитази ҳаста ки 700 сом. Ин зависит аз шумо мекунад ки чӣ мехарем. Мақсад дар ини мардак 900 чанд сом ки 1000 сом боша, худ дар мехаре ки 2000 сом. Барои ҳамин разница ремонта, мақсад разницаш аз сабаби вибри материало мекунад. Ҳамиш беҳад роли зур буд мекунад. Ай хеш пакиловка ва родбанои чизорам ям вибр дорам. Мақсад тоҷикиш ардонош 30 сом 40 сом. Одамои ҳаста ки ба қазоқӣ мекунанд, ба ё мекунанд. Мақсад ош 90 сом 100 сом. Хеле разницаи калон дора. Ака ин нархи гуфтесам нархи средния, нархи ки дастрас барои мардуми миёна ҳамин приблизительно хали хонара ремонт карданда 100,000 сом дошта бошад. Аста саркунӣ мешава. Баъд бародаро аз ёдтон набурен. Боз як бор дига илтимос мекунам ки канала дастгирӣ кунем. Барои чӣ ки ман навора дубора партам бародаро аз сабаби ки нашид монда будам. Ҳамун нашида жалба роӣ кардаган, ҳамун ба хотири жалба монетизатсияи ман метавона кор накуна. Боқӣ дар амони Аллоҳ, сарбаланду обод бошед. Худованд нигаҳбонтон боша. Дуогӯи мо бошед.